Ассалому алайкум бародаро. Хонаи навбатӣ, ду хонага, 76 квадратный метр, 11 мошина, ҳоҷатхона, инаи ванна, хона евроремонт. Ягон камбудӣ надорад, бо ҳамаи чизу чораш. натижаи потолок. Ина яҷа калидор. Ина якум хона. бахшиш бардора овозҳои кӯдакай ҳеҷ када намешава. хеле вида 11 мошина, 660 000 сомон, $63,000 мешавад. ҳатман лайк ва подпискаро аётон наброред. иҷа ошхона, я бори дига хотиррасон мекунам ки бо ҳама чизу чораш мемонам. дом назди Садбарда, яъне ки маркази шаҳр. иҷа дуюм ҳуҷра, хеле панорамный трезакадагиай. хона ягон проблема надора. свет, об, отопление ҳамаш ҳаст. хона агар ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо арзон мешавад. ина бародаро, ҳамин дом. я бори дига такрор мекунем. 11 мошина, 76 квадратный метр, евроремонт, 660 000 сомон, $63,000. бо ҳама чизу чораш. духонага ба номерҳои ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо арзон мешавад. назди Садбарда. ҷош беҳад нағзай. свет, об, постоянно лифт, 100% кор мекунад. чипкатаи ҳамаш. баъд отопление ҳам дорад.